салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи толори оинаҳо аст. мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо бахшида мешавад ба фаъолияти оркестри созҳои миллӣ. меҳмонони азиз, ташаккур ки омадед, хуш омадед. тӯли 81 соли фаъолияти оркестри созҳои миллӣ воқеан ҳам ин оркестр тавонист рисолати худро назди ҷомеаи тоҷикистон ва берун аз он дар бобати тарғибу ташвиқи санъату фарҳанги миллӣ ба анҷом расонад. ва биёед, чун суҳбати мо бахшида мешавад ба фаъолияти имрӯзаи оркестр, дар бобати рисолати имрӯзаи оркестр ва проблемаҳо будубошти оркестр суҳбат дошта бошем. марҳамат, аз шумо шурӯъ мекунем устод. як чанд сухан аз таърихи пайдоиши оркестр гӯем барои бинандаҳо. ин хуб мешуд ба фикрам. оркестри созҳои халқии тоҷикӣ соли 1938 асри гузашта ташкил ёфта буд ва дар ҳамон солҳо агар ба таърихи ҷумҳурия мо назар андозем, он қадар дар пояш рост истода набуд ҷумҳурии мо. вале бинед ки роҳбарияти ҷумҳурӣ лозим донистанд ки чунин як оркестрро ташкил кунанд. ва ин оркестр барои чӣ лозим буд? ин оркестр якумаш барои он лозим буд ки созҳои халқиро ҳамаша гирд оваранд. дигар он ки созҳои халқӣ дар ҷумҳурии мо нисбати дигар ҷумҳуриҳои осиёи миёна зиёд ҳастанд. масалан қазоқон 2-3 сози халқӣ дорад, ё туркманҳо ё ки қирғизҳо. вале ҷумҳурии мо қариб ки 20 сози мусиқӣ дорад ки ин созҳо ҳамаш то даври мо омада расиданд, навозандаҳо доштанд ва бо ин созҳо мардум оҳанг эҷод мекард, суруд эҷод мекард. ва албатта оркестр аз чанд гурӯҳҳо иборат аст. гурӯҳи нафасӣ мегӯем ки дар он найҳо дохил мешаванд. гурӯҳи зарбӣ мизробӣ мегӯем ки чангҳо дохил мешавад. гурӯҳи мизробӣ мегӯем торӣ ки дар онҳо рубобҳою дуторҳою инҳо дохил мешавад. ва гурӯҳи зарбӣ созӣ мегӯем ки дар онҳо созҳои зарбӣ дохил мешавад. ва гурӯҳи аз ҳама муҳими оркестр ин камончадор ба ҳисоб меравад ва ин гурӯҳ яке аз гурӯҳи муҳимтарини оркестр мебошад. яъне баъзе созҳои мо надоштем ки ин гурӯҳҳоя пурра кунад. масалан ба мисли дутори бас, дутори контрабас, ё ки ғиҷаки алт, ғиҷаки бас, ғиҷаки контрабас. ин созҳоро ихтироъ карданд ва гурӯҳҳои оркестрро пурра сохтанд. бинед, барои фаъолияти оркестр аз ҳар ҷониб бояд ки як мусоидате бошад. масалан худи ҷалби мутрибон ва худи ана ҳамон бо асбобҳои мусиқии миллӣ таъмин будан ва минбаъд воқеан ҳам оҳангҳои миллӣ эҷод кардан барои оркестр. вале чаро масалан имрӯз ки бо масалан ҳайати эҷодии ана ҳамин оркестр суҳбат доштем, бевосита бо худи роҳбари ана ҳамин оркестр муҳтарам Давлат Сафарович, баъзе проблемаҳо ба миён омаданд. чаро масалан имрӯз маҳз бо ибтикору ташаббуси иттифоқи композитори Тоҷикистон соли 2018 дар як сатҳи хеле баланд 80-солагии оркестри созҳои миллӣ тантанавор ҷашн гирифта шуд. ва дар тақибати суханҳои устод бояд гуфтаам ки дар ҳақиқат дар солҳои 20-уми асри гузашта дар мусиқии касбии тоҷик як самти наве ворид гашт ки он дар асоси мусиқии аврупоӣ русӣ манша мегирифт ва дар заминаи ташаккули мусиқии халқҳои дигар, фарҳанги халқҳои дигар ворид гардид ки як замина гузошт барои таъсиси самтҳои нав дар мусиқии касбӣ, яъне таъсиси мактаби композиторӣ, таъсиси муассисаҳои таълимӣ. ва албатта чӣ хеле устод қайд карданд, нақши муҳимро дар ин ҷо албатта созҳои миллӣ мебозанд. ва дар заминаи такмилтии ё ки мегӯянд ки реконструксия ки аз Петросянс, Ленский, якум дирижёри оркестр шурӯъ гардид, созҳои дар ҳақиқат 5 гурӯҳи созҳои миллӣ таъсис ёфт. агар маъхазҳои таърихиро бинем, мо агар
дар асрҳои миёна мо зиёда аз 70 созҳои мусиқӣ доштем тоҷикон, ки имрӯз каме бештар аз 20 онҳо то замони мо расиданд ва дар асоси ҳамин 20 созҳое ки расиданд хеле созҳои зиёди дигаре пайдо гардиданд. ва умуман фикри ман ин аст ки муассисаҳои фарҳангӣ тарғибгари мусиқии касбӣ мебошад. дар тӯли 81 сол оркестри созҳои миллӣ тонист мусиқии касбии тоҷикро тарғиб кунад, тавонист ки мусиқии композитори тоҷикро тарғиб кунад, мусиқии классикӣ ва сатҳи ҷаҳониро тарғиб кунад ва умуман вуҷуд доштани театри опера ва балет, вуҷуд доштани оркестри симфонӣ ва оркестри созҳои миллӣ, ино як симои маънавии миллат ҳастанд. ва хусусан он садои зебое ки оркестри созҳои миллӣ дорад, як нафосати он мусиқии суннатиро тавонист ки гӯем ки бо марбутсозӣ бо қонунбандии мусиқии ҷаҳонӣ ба роҳ монад. ва албатта дастовардҳои зиёд дошт ва ягона коллективи хизматнишондадаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин унвон ҳаст, оркестри созҳои миллӣ аст. ва солҳои агар 90 он муқовиматҳои сиёсиро ба назар гирем, ду бор хавфи парокандашавии оркестр ба вуҷуд омад ва ин ҳам таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва хизматҳои шоёни устод Зафар Нозим буд, ки оркестрро аз парокандагӣ нигоҳ доштанд. ва оркестри стансионарӣ бошад ва як тамоми фаъолияти худро зиёда аз 70 сол дар назди Комитаи телевизион ва радио мебурд. ва як хатогӣ шуд ки ман аз оркестр гирифта ба сохтори вазорати фарҳанг гузарондам, яъне ин сохторе шуд ки ин монанди як гурӯҳе ки бояд маблағ биёрад, консерт диҳад, ки оркестр танҳо барои сабти асарҳо пешбинӣ шудааст, гурӯҳи калон. ва дигар проблеме ки имрӯз оркестр вуҷуд дорад, мо дирижер надорем. мо дар муассисаҳои таълимии мусиқӣ чи ин гуна имконият надорем? ҳастанд кафедраҳои дирижёрӣ ва мо пеш аз сад бо устод суҳбат доштем ва охирон ки квалификатсияи дирижёрӣ гирифтем, яъне мо шогирдаи устод будем ки 30 сол пеш хатм кардем донишкадаи давлати фарҳанг ва санъатро ва имрӯз он квалификатсия мегӯям ба талаботи оркестр мутобиқат намекунад, чунки дирижёр тамоми нозикиҳо, нафосату зебогии оркестр аз маҳорату лаёқати дирижёр вобаста аст. дирижёр бояд тамоми нозикиҳои санъати мусиқиро, назарияи мусиқиро, илми мусиқиро ҳатто аз композитори мусиқашинос беҳтар медонад. дирижёр бисёр як рисолати хеле бузургӣ дорад. ва имрӯз мо мебинем ки дидем ки ҳайати сифатӣ ва таркибии оркестр хеле коҳиш ёфта истодааст. худи ман зиёда аз 26 сол дар оркестр ҳамчун навозанда фаъолият кардам ва бисёр дӯст медорам. ва оркестр агар як назар кунем ба истилоҳ як осорхонаи зиндаи мусиқӣ, созҳои мусиқии тоҷик аст. ва ин имрӯз як проблеме ки имрӯз шумо барои хеле миннат дорем. мо бояд фикр кунем ки як консепсия кунем ки оркестр чӣ гуна барқарор кунад он обрӯи эътиборе ки қаблан дошт. ман ҳамчун роҳбари иттифоқи композиторон ҳаминро қайд мекунам ки солҳои охир композитори мо зиёда рӯ овардастанд ба офаридани асарҳои симфонӣ. биёд ҳамин масъалаҳоро мо зина ба зина гӯё ки мушаххасан таҳлил кунем. албатта чанд проблема гуфтем. бевосита эҷоди оҳанг барои оркестр, бевосита худи оркестр таъмин шудан бо созҳои миллӣ, ҷалби мутахассисон, шур аз дирижёр ки гуфтед. устод, биёд каме барои мо масалан равшанӣ андозед. чаро дар ҳамин қадар майдони сабқат, ин қадар муассисаҳои таълимии мусиқӣ зиёд дорем? худи муҳтарам Хуршед Низомов изҳори нигаронӣ аз тайёр кардани мутахассисони соҳаи дирижёрӣ гуфтанд. чаро мо ҳамин қадар имконият надорем ё ки ҳамин қадар мутахассисоне надорем ки ҳамин гуна як шогирдон тайёр карда бошад? дуруст шумо қайд кардед. гап дар он аст ки дорад. моям ҳамун барномаи қатъи дар Тошкент хондем ки ҳамун барнома дар кафедраи созҳои халқӣ, шӯъбаи созҳои халқӣ дарс дода мешавад, таълим дода мешавад ва фанни дирижёрӣ унҷо низ ҳаст. дар ҷумҳурии мо чӣ? дар ҷумҳурии моям ҳамин чиз фан таълим дода мешавад. ана ҳамин нафароне ки аз ҳамин ҷа таҳсил карда ба майдони фарҳанг мераванд, дар куҷо кор мекунанд? гап дар он аст ки ба таълими ин фан дуруст дар консерватория аҳамият надоданд. лозим буд ки ақаллан ҳар сол ё як сол пас ё 2 сол пас як нафар дирижёри оркестри созҳои халқӣ тарбия кунанд, ба воя расонанд. 2 сол мехонанд, ба ҳамин дарсшон тамом мешавад ва давом намедиҳанд. аз байни ҳамун шогирдони созҳои халқӣ
мебоис як нафар ду нафара давом тиҳад ҳамуна то курси 5 бурда расонад то ин ки оно ҳуҷҷат гиранд ки онҳо дирижёри оркестри халқӣ шуда метавонанд. дар мавриди мутрибон чӣ? мутрибонам бештар аҳамият дода мешавад ҳозир ба таълими мусиқии анъанавӣ аз он ки ба мусиқии бисёровозаи касбӣ. барои ҳамин ин чизам ҳозир он қадар дар сатҳи лозимӣ монда нашудааст таълими ин фан. ин чиз аз мактабҳои мусиқӣ сар мешавад. албатта мактаби мусиқиро тамом карда омӯзгоҳи мусиқӣ меомаданд. баъд аз омӯзгоҳи мусиқӣ институти санъат меомаданд ки ин зина ба зина зинаҳои таҳсилотро бояд таҳсилот пурра фарогир мешуд. пурра инҳо зери назорат буданд ва кадрҳои баландихтисосро тарбия карда ба воя мерасонд. албатта инҷо фикр мекунем то як андоза худи намин масъулияти вазорати фарҳанг ҳам бояд ки нишонрас бошад, ба хотири он ки вазорати фарҳанг бояд ки дар самти фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ва ҳамчунин фаъолияти оркестру ансамблҳо бояд ки як масъулияти ҷиддӣ я муносибати ҷиддӣ бояд дошта бошад. устод ишора кардан дар мавриди худи мутрибон то он ҷое ки мо хабар дорем, масалан ҳамин ҳайати оркестр ҳам имрӯз мукаммал нест то як андоза. масалан воҳидҳои корие ки 50 чанд нафар буданд имрӯз то ҳадди наздики 30 нафар аст. яъне ки оркестр ҳам мукаммал нест аз ҷиҳати мутрибон. як чизро бояд қайд кунам ки дар ҳақиқат як боиси як геп сарбаландӣ мо аҳли эҷод аст ки имрӯз барои рушди мусиқии касбӣ таваҷҷӯҳи худи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зиёд аст ва расо як сол пеш бо супориши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи аз нав эҳё намудани оркестр ба миён омад, чунки солҳои 46 ҳайати оркестр 70 воҳиди корӣ дошт ва дар ин замина имрӯз оркестр ҳамагӣ 25 воҳиди корӣ дорад ки ин дар ягон ҷо гӯем ки рост намебиёяд. ҳайати оркестри хурдам ҳисоб карда намешавад, мувофиқат намекунад ва дар ҷумҳурӣ мо ягона оркестр дорем. манам ҳамчун раиси имтиҳонҳои давлатӣ дар чанд муассисаи таълимӣ будам, ҳамчун раиси иттифоқи композиторони тоҷикистон ҳам назорат кардем. он оркестрҳое ки дар назди коллеҷҳо ҳаст ё ки дар назди донишкадаҳо дигар ҷо мукаммал нестанд, пурра нестанд, асосон намерасанд. ва дигар чизи ҳама асосие ки ҳанӯз соли 32 дар душанбе фабрикаи созҳои миллӣ ва ҳунарҳои бадиӣ ташкил шуда буд ки баъдан баъд армуғон шуд, баъд он барҳам хӯрд ва айни ҳол дар назди он корхонаи воҳид давлатии илмии истеҳсоли созтарош ба ном фаъолият мекунад ки созҳои онҳо ба ягон талобат илман ҷавобгӯ нестанд. ва ҳанӯз соли 46 тоҷикистон бо дастгирии бобоҷон ғафуров лабораторияи илмии истеҳсоли созҳои миллӣ кушода буд ки он баъди солҳои 50 барҳам хӯрд ва чандин сол аст ки мо пешниҳод мекунем, кӯшиш дорем иттифоқи композиторон ки лабораторияи илмии истеҳсолии созҳои миллӣ дар назди консерваторияи миллии тоҷикистон таъсис дода шавад ки илман асоснок кунем, барои ки бисёр созҳои миллӣ ба талабот ҷавобгӯ нестанд, барои ки аз вобаста аст аз устоҳои созтарош. устоҳои созтароши созҳои худсохт бесохтагӣ назар ба он устоҳои касбӣ хеле зиёдтар ҳастанд ки як раванди хеле мураккаб аст созҳои кардан. онҷо бояд ҳам лапиши овозро ба назар гирӣ, ҳамон герц мегӯян чизои нозукии лапишҳои физикиро ба назар ки созҳо яъне садо дода тонад. имрӯз мо созҳомон аз байн бисёр сатҳи паст тайёр мекунанд. ба изофаи гуфтаҳои шумо худи фаъолияти ана ҳамин корхонаи созтарош як мавзӯи алоҳида аст. то он ҷое ки мо хабар дорем ин корхона ҳам бо баъзе аз проблемаҳои ҷиддитаре рӯбарӯ аст ва албатта дар самти тайёр кардани созҳои миллӣ ки бино ба гуфтаи кормандони ана ҳамин корхона бисёре аз ансамблҳо, бисёре аз гурӯҳҳои масалан ҳунарӣ қабул надоранд худи ҳамин асбобҳое ки дар ҳамин корхона истеҳсол мешаванд. ҳарчанд шумо гуфтед як лабораторияи илмии истеҳсолӣ аст, вале ҳамин лаборатория ба номи худ ҳеҷ мувофиқат намекунад. дуруст аст. барои мутахассиси хуб тайёр кардан як чанд омилҳо ҳаст. якумаш сози нағз.
که و جوابگو باشد از مکتب موسیقی سر کرده تا کالج تا انستیتوت کنسرواتوری و موافقت کند. دیگرش این که رپرتوار تعلیمی اون کتاب و دستورهایی که سالهای پیش کافدرای ما معلمان کافدرای ما برآورده بودند همش کهنه شدن، همش گم شدن، دریده رفتن و حاضر هر کس موافق همون فهمش خودش معلم چیزی میداند از همون فقط تعلیم میتید به بچه ها. دیگر این خود معلم خوب شاگرد خوب تیار میکند. اگر معلم بلند اختصاص نباشد و کجا میتواند که شاگرد خوب تیار کند. یعنی همین عامل ها به یکدیگر پیوست هستند و اینها باید که در هر یک مؤسسه تعلیمی همین به نظر گرفته شود و از همین کار برده شود. مثلا در سمت اگر گویم که سازهای ملی ما بیواسطه با کارمندان همین لابراتوری علمی استحصالی صحبت داشتیم و تا اونجایی که میدونیم گویم که همون استادهایی که سالهای قبلی بودن علاقه به سن سالی از نفقه بالا هم رسیدند و تا یک اندازه شاگرد هم ندارند. ما پژوهشگاه علمی تحقیقاتی فرهنگ چند دستورها برآوردیم، لیکن همونها در کتابخانه ما تا حاضر ایستادند. وزارت به بارها مراجعت کردیم که همینها به مکتب ها برده رسانند، حتی وزارت همین کار را هم نکرد. یعنی کتاب های بودگی هم به دستی تعلیم گیرندگان نرسیدند تا امروز. شما چی میگوید در این مورد؟ یکم در حقیقت اگر فکر استاد تقویتیم سیستم هوسبندکنی نیروی ایجادی برای آفریدن اثرهای کلان حجم تشکل نیافته است. یعنی هوسبند نیستند کامپوزیتوران. دوم در حقیقت رپرتوار مؤسسه تعلیمی به طلبات جوابگوی است، برای که چونکه فرمایش نمیکنند که کامپوزیتور که برای این ساز یا اون ساز اثر آفریم. یک دو سه نفر ما میبینیم که جوانان خیلی لیاقتمند هستند و ما کوشش میکنیم برای آنها زیادتر برای آنها اثرهای مخصوص آفرین کامپوزیتورها. در این زمینه توجهی باید شروع بدهی وزارت فرهنگ مخصوص برای مکمل گرداندن رپرتوار مؤسسه تعلیمی روانه کرده شود. بعد دیگر اون چیز که ما اون صحبت‌هایی که انفرادی که من بسیار وقت با هنرمندان میکنم و چون با زبان موسیقی گپ میزنم علمی هنرمندان ما نمیفهمن باید. وقتی ما رو میگن که برای کامپوزیتور برای هنرمندان آوازخوان سرود ایجاد کنیم، ایجاد میشه در پارتیتور کلاویر نوتا. اونها از این علم خبردار نیستن مثل هنرمندای ما. مثلا چرا طی سالهای اخیر از جانب کامپوزیتوران بیوسته شما میتوانید به این سوالی من جواب گویید بیوسته برای ارکستر سازهای ملی قریب که اثرها ایجاد نمیشوند و اون چند عامل هایی که شما پیشتر گفتید مثلا واقعا هم معلوم است، ولی به هر صورت شد یک مثلا توجه باشد از جانب کامپوزیتوران، یک کوشش باشد یا نمیدونم یک سپارش خودی از بیوسته از جانب اتفاق باشد. سپارش اتفاق نیست، سپارش حکومت جمهوری تاجیکستان بود و البته ما در مدت 2 سال زیاد هم نباشد یک 10-12 اثر آفریدیم، لیکن امکانات های ارکستر اونقدر با طلبات پورا جواب نیستن که اثرهای کلان حجم نویسن که اجرا کرده توانند ها امکانات، چون که از هیئت صفتی و ترکیبی گفتیم واحدهای کاری کم است و دیگر ما خواستیم که تا 100 نفر پیشنهاد که حکومت جمهوری تاجیکستان دستگیری کرده کانسپت اتفاق کامپوزیتوران، یعنی ارکستر زیاده از 100 نفر باشد، استفاده بردن اسباب‌های اپیزودی یعنی لحظوی مثل ساز، تنبور، سازهای زیادی داریم و وابسته به این ایجاد شدن یک لابراتوری ایجادی مکمل است برای کامپوزیتوران ارکستر سازهای ملی و متاسفانه اون توجهی که نمی‌بینیم یک گیم که همدیگر فهمی نیست و عموما اصلا در بین هر یک وزارت باید یک اداره کمیسیون بین اداری باشد که بسیار مسائل را حل کنند. ما مراجعت میکنیم به وزارت فرهنگ، به دیگر جا، به خود فیلارمونیا، متاسفانه بسیار اقدامات ما دستگیری نمی‌یابند. ما البته بسیار هوسمند هستیم که امروز اکثری کامپوزیتوران همه مکتبی ارکستر رو گذاشتیم، همه ما
ҳамин мо дар онҷо навозанда будем, мисол устода гуфтем ки дар он дирижёр буданд, гӯем ки Зокир Нишонов, Ҳасан Пиров, Амирбек Бусоев, Саид Амроев, Амон Ҳамдамов, ҳаминҳо дастпарваррои ҳатто устод Зафар Розиев аввалин коршон аз оркестри созои миллӣ ба ҳайси навозанда сар карда буданд. Тамоми аҳли эҷод корро оркестри созои миллӣ сар кардааст ва дили ҳар як тимо месӯзад барои оркестр. Ман мехоҳам ҳайати 100-нафароро пештароро бинем. мо як мактаб аст барои аҳли ҳунар. На то мактаб, ҳар осолхонаи зиндаи созои миллӣ аст. Ва албатта проблемаи зиёд ҳаст. ва муддати чанд моҳ шуд ки мо ҳам хомӯширо ихтиёр кардем, барои ин ки дидем ки дастгирӣ намеёбад иқдомҳои иттифоқи композиторон. ва хушбахтона имрӯз шумо ки ин масъаларо дубора матраҳ карда истодед ва фикр мекунем ки масъулин гӯш мекунанд ва рӯ ба оркестр мебаранд. имрӯз бинед ки барои рушди фарҳанг чӣ қадар имрӯз корҳои кардаст аз тарафи пешвои миллат, ин қадар қасрҳои фарҳангӣ, ин қадар иншоноти таъиноти фарҳангӣ сохта шудааст, онҳоро пур карда кор ва фазои фарҳангиро ҳамин муассисаи фарҳангӣ пур карда метавонад. ва имрӯз ман хеле хурсандам ки оркестри симфонӣ назди дастгоҳи ҷои президент дар тамоми ноҳияҳо, дар қишлоқҳои дурдаст имрӯз консерт медиҳад ва мардум мусиқии касбиро гӯш мекунанд. яъне он рисоладе ки солҳои 30-уми асри гузашта оркестр дошт ки яъне ташаккули як системаи нави таъсиси системаи шунавандаи мусиқии касбиро тавониста кардан, ҳамин ҳозир боз такрор шудааст баъди 80 сол. яъне бояд оркестр дар байни мардум зиёдтар баромад кунад ки он тарғибгари мусиқии касбӣ аст. ва оркестри созои миллиро албатта як вақте буд ки ҳунармандҳои хеле барҷаста бо оркестр ҳамкорӣ мекарданд. гӯем ки худи устод Зафар Розиев, Саид Қулбилов, Давлатманд Холов, Нигина Раупова, Мастона Эргашева ва сатҳи касбияти ҳунарманд он вақт бояд мешуд ки агар бо оркестр суруд хонда тонад. ҳама хел аст устод. ҳунарманд агар бо оркестр суруд хонда метавонад, вай ҳунарманди касбӣ ҳисоб бихӯрд. ҳамин чиз аз байн рафтааст. яъне ҳунармандони баъзе ки суруд мехонанд бо оркестр умуман аз мактаби мусиқӣ гузаштагӣ нестанд ва як чизи мусиқӣ унисон, я садои унисон, яъне якранг, бисёр овоза аллакай нест. ва он чӣ хел намедонам ки лаёқати шунавоӣ дорад ки метавонад хонда. бинобар на ҳар ҳунарманд бо оркестр метавонад ки ҳунарнамоӣ кунад ё ки мутриб хезад навозад. албатта як системаи сезинагӣ 17 сол аст ки бояд хӯрад, лекин барои таҷриба гирифтан дар оркестр навозанда шуда ки як чашм дар нота, як чашм дар дирижёру бояд ҳам шунави оркестр бисёр мушкил аст барои навозандаи оркестр шуда. ва инҳо бояд мутрибони ҷавон бояд 2-3 сол бо он устодон кор мекарданд дар он ҷо. мо соли 83 донишҷӯи курси дуюми омӯзишгоҳи мусиқӣ мо таҷрибаомӯзиро дар оркестр мегузаштем ва ҳамин хел моро ҷалб мекарданд. саломат бошед устод, чӣ бояд кард пас? мана бинем оркестр дар куҷо ҷойгир аст. оркестри созои халқӣ дар як утоқи бисёр хурди номувофиқ барои кори эҷодию, барои кори оркестр. дигар ин ки чӣ хеле ки гуфтанд ҳайати оркестр ниҳоят кам аст. яъне оркестр ҳамон вақт пурра дуруст баромонда мешавад ки ҳамаи гурӯҳҳо паҳлӯи тарозушон мувофиқ бошад, ба як бошад, якеш баланду якеш паст бошад. агар ин оркестр шуда наметавонад. дар оркестр ҳамаи ин чизҳо ба назар гирифта мешавад. барои ҳамин масалан 4 пулти гӯем ки навозандаи ғиҷаки якум бошад, бояд 3 пулти навозандаи ғиҷаки дуюм бошад, 2 пулти ғиҷаки алт бошад. яъне ин ба якдигар мувофиқат мекунанд садодиҳишон дар оркестр. вай аз бас ки ин чизҳо ҳозир намерасанд, ин камбудиҳо ҳаст. пас дар бораи оркестр чӣ гуфта метавонем? ва мо ҳам умед мебандем ки дар доираи ана ҳамин масъалагузориҳое ки шумо кардед, минбаъд ана ҳамин проблемаҳо ҳалли худро хоҳанд ёфт. мақсади мо аз ин суҳбат албатта таънаю маълумат ба унвони касе кадом вазорату идорае набуд. мақсади мо он аст ки имрӯз оркестри созҳои миллӣ, бинед ки аз номаш мақоми он маълум аст. оркестри созҳои миллӣ бояд ки ба мартаба ва мақоми худ мувофиқат кунад. аз ин рӯ фикр мекунем ки вазорату идораҳои дахлдор баҳри ҳалли проблемаҳои оркестр то як андоза таваҷҷӯҳ ва муносибати ҷиддӣ мекунанд. алҳол бошад, барои суҳбат ба шумо ташаккур мегӯем. хайр бинандаҳои азиз, ин барномаи толори оинаҳо буд.